интернет падидаест ки 35-40 сол қабл пайдо шуда, имрӯз он тамоми сайёраро фаро гирифтааст ва ҳоло дар пушти пардаҳову шохаҳои он ошкору немошкор ҳадафҳои гуногун пиёда мегарданд. дуруд бинандаҳои азиз, барномаи суҳбати рӯз бо таҳлили мавзӯи маърифати истифодабарии интернет ва бурду бохт аз сомонаҳои иҷтимоӣ пешниҳоди шумо мегардад. таҳлилгарони имрӯзаи барнома Файзуллоҷон Сафаров, номзади илмҳои техникӣ ва Фирӯз Равшаналиев, корманди маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошанд. Фирӯз Равшаналиев, имрӯз мо мушоҳида мекунем шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ фаъолед ва ҷомеаи мо имрӯз то куҷо ба дарки дурусти истифодаҳои сомонаҳои иҷтимоӣ расидааст ва маърифати истифодабарии ҷомеаи мо чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед? вақте ки мо мушкилоти истифодабариро аз интернет мушоҳида мекунем, ин як проблемаи на танҳо дар ҷомеаи тоҷикистонӣ, балки дар кишварҳои тамоми кишварҳои пасошӯравӣ, махсусан давлатҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва яъне бидуни ин масъала ҳам ба тамоми минтақа ва ҷаҳон дахл дорад. ва проблема яъне аз тарафи он ки интернет бо худ як раванди ҷаҳонишавӣ яъне овард, махсусан дар ин раванд ҳам тарафҳои манфӣ ва ҳам тарафҳои мусбиро барои ҷомеаҳо ба армуғон овард ки яъне баромадан аз ин мушкилот вазифаи ҷонии ҷомеаҳо имрӯз шудааст. ва бинед ки ҳатто дар кишварҳои авруповӣ ва мутараққикардаи ҷаҳон ҳам имрӯз мушкилоти истифодабарии интернет ва худи ҳамин интернет ки дастоварди асосии инсоният гуфта шуд, имрӯз ба як проблемаи мушкилоти ҷамъиятӣ ва тафаккури табдил ёфтааст ки баромадан аз ин мушкилот барои давлатҳо, махсусан институти давлатӣ, яъне хеле мушкил афтодааст. яъне имрӯз ҳар як давлат ва ҳар як ҳукумати кишварҳо тасмим гирифтааст ки дар барномарезиҳои худ, дар таҳияи стратегия ва барномаҳое ки махсусан барои ҳимоя кардан аз кибертерроризм, яъне ҷиноятҳои киберӣ ва инчунин он мушкилоте ки тавассути интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ барои ғазб кардани ҳокимияти давлатӣ, барои тағйир додани сохти конститутсионӣ имрӯз истифода мебаранд гурӯҳҳои махсуси ғаразнок, яъне ба ҳамин чизҳо яъне роҳи инро гирифта тавонанд. лекин мутаассифона имрӯз мо мебинем тибқи таҳлилҳо нишон медиҳад ки ягон кишвари дунё ба таври пурра, яъне 100% наметавонад худро аз мушкилоти таҳдидҳои фазои иҷтимоӣ ва интернет ё кибертерроризм худро ҳимоя созад. аз ҳамин хотир вазифаи ҷомеа ва давлат аст ки дар тарзи дуруст тарбия кардани насли наврасу ҷавонон, яъне тасмимгириҳои хеле ҷиддӣ бояд ба роҳ гирифта шаванд. мехостам инҷо аз Файзуллоҷон бепурсам ки имрӯз тавре ки ишора карданд, ҳамун ҷанбаҳои фарогирии интернет ё худ олами маҷозӣ ё худ торнамои анкабут имрӯз як майдони бесарҳадро мемонад ва унҷо ҳар кӣ ҳар чӣ метавонад гузорад ва баъзеҳо аз ин минбар истифода мекунанду унҷо маводҳои носанҷида, баъзан дурӯғҳо, баъзан ҳадафҳои худро пиёда мекунанд. вобаста ба эътимод ба маълумот шумо чӣ андеша доред? имрӯз аксарияти гурӯҳҳо ё ки ҳизбҳо ё ки ҳаракатҳое ҳастанд ки фикрҳои ғаразнок доранд ё ки маводҳои носаҳеҳ дурӯғро паҳн мекунанд ва мардум азбаske ки мусаллаҳ нест дар ин соҳа, масалан маърифати корбариро надоранд, албатта дода мешаванд ва поёни кори онҳо шикаст аст. паҳлӯи дигарша бигирем, имрӯз аллакай ҷавонони мо дидем аллакай дар ҷавононе ки дар ин соҳа кор мекунанд аллакай фаъолият карданд, фаъолият доранд, яъне метавонанд ки як қише ки ба онҳо аллакай эътимод дорад, онҳо фаъолият мекунанд, кор мекунанд, садҳо 200 аллакай 5 миллион зиёд доранд. яъне онҳоро мешавад ки бо онҳо сару кор кард то ин ки фаҳмондадиҳӣ кард ҳамун қиши ҷомеаи мо ҳастанд, яъне ки ва ё аз мо дур нестанд ва мо аз онҳо низ дур нестем. бояд ба дурустӣ ба онҳо мо ҳамин мавзӯъҳоро бояд расонавӣ кунем ки то ин ки манофеи миллата истифода кунанд. зеро ки дар Хитой ма тибқи таҳлилҳои худам дар Хитой дидам кадоме ки фаъолона корбар аст дар сомонаи иҷтимоӣ ва аз манофеи миллата давлат пуштибонӣ мекунад, таблиғ ташвиқ мекунад, махсусан коэффициент дода мешавад ва
номи ӯ аллакай дар махсус ҷойҳо ҷойгузорӣ мешавад. ҳамин барномаро низ барои мо ҷорӣ кунем ки имрӯз ҳамаи мо мехоҳем ки дар як давлати ободу озоду пешрафта бошем ва онҳое ки имрӯз мехоҳанд ки бо ақидаҳои масалан ғажду ғаразноки худ фикри ҷавонони моро бидузданд, мо онҳоро бояд пешгирӣ кунем. чӣ гуна метавонем муътамадии маводҳоро дар сомонаҳои иҷтимоӣ пайхас кунем? яъне ки чӣ гуна метавонем ба кадом маводҳо мо метавонем унҷо бовар кунем? дар раванди ҷаҳонишавӣ ва махсусан рушди инкишофи технология муосир ва интернет бо эътимод будани иттилоот кафили амнияти иттилоотии ҷомеъро дар назар дорем. ва бинобар ин вақте ки дар бораи эътимоднокии иттилоот гап меравад, дар ин ҷо мо бояд барномаҳои давлатиро ба ёд биёрем. махсусан таъкидоти бевоситаи пешвои муаззами миллат буд ки тамоми мақомотҳои давлатӣ бояд ба ҳукумати электронӣ гузаранд. яъне дар интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ онҳо бояд фаъол бошанд. иттилооте ки махсусан ба соҳаи тандурустӣ дахл дорад, ина мо дар замони пандемияи COVID-19 мо мушоҳида кардем ки чӣ гуна ҷомеа ба як таҳлука яъне рӯбарӯ шуд ва ба як маълумотҳои ғаразнок ва беэътимоде рӯ овард ки онҳоро ба таҳлука афтонд. ва дар ин ҷо як чиз аст, манфиатхоҳ буданд. ин бе ягон шаку шубҳа аст, чунки ҳадафи асосии иттилооти бар дурӯғ ва беэътимод худи иғво ангохтани мардум аст. ва бинобар ин вақте барои мардум тавсия кардем ки махсусан агар шумо дар бораи иттилоот мехоҳед, дар бораи соҳаи тандурустӣ, шумо бояд ба сайт ё сомонаи расмии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ рӯ биёред. бинобар ин яъне таъкидоте ки чанд сол қабл президенти мамлакат карданд, ин хусусияти ояндабиниро дар назар дорад. масъалаи стратегия аст. вақте ки масалан мақомотҳои давлатӣ дар сомонаҳои иҷтимоӣ фаъол бошанд ва маълумоти қонеъкунандаро дар он ҷо ҷо гузоранд ки барои тамошобинон ё барои истифодабарандагони интернет муҳайё аст, ҳеҷ ҷои масалан иттилооти бар дурӯғ омада наметавонад ва сабабам намешавад ки мардум ба иғвоангезӣ ё ба маълумоти бар дурӯғ рӯ биёранд, чунки маълумоти дурусту пурра дар ин ҷо вуҷуд дорад. аз ҳамин хотир аст ки яъне вақте ки мо дар бораи қонун, дар бораи ҳукумати электронӣ дорем ва имрӯз талаботи замон аст ки тамоми мақомотҳои давлатӣ аз муҳокимияти шаҳру ноҳияҳо сар карда то вазорати идораҳои давлатӣ бояд сомонаҳои расмии худро фаъол созанд. сомонаҳо ҳастанд, лекин вақте ки мо ворид мешавем дар сомонаҳои дилхоҳи шаҳру ноҳияҳо ворид мешавем, он ҷо холӣ аст, маводҳои қонеъкунанда нест. бинобар ин вақте ки маълумоти бардуруст, маълумоти дуруст ва бо эътимоди давлатӣ вақте ки зиёд бошад, интернетро пур кунад, шабакаҳои иҷтимоиро пур кунад ва паҳн гардад, ҳеҷ вақт яъне ҷое намемонад ки як шаҳрванди кишвар ба маълумоти бардурӯғ ё беэътимод рӯ биёрад. агар мо жарфтар ба дунёи маҷозӣ ё худ олами интернет ва бо андеша ворид шавем, мебинем унҷо ҳастанд баъзан маълумотҳо, баъзан сарчашмаҳои омӯзишӣ ки метавонем аз он ҷо ягон чи биомӯзем, вале на ба ҳадди зарурӣ. ба андешаи шумо барои корбарони олами интернет имрӯз кадом сомонаҳо беҳтаранд ва кадом роҳҳои ҷалб ва омӯзиш метавонанд ҷой дошта бошанд? тамоми сомонаҳое ки имрӯз фаъоланд, онҳо ҳамаш пайвастанд ба ҳамун як ба истилоҳ базаи маълумотҳо. бибин агар чи дар сомонаи одноклассика ҳамсинфон ҳузур дошта бошед, ё ин ки дар фейсбук сомонаи масалан ҷаҳонӣ, ё ин ки ютуб ки видео хостинг аст ба истилоҳ, ва он шахсе ки мехоҳад ки дилхоҳ маълумотро дастрас кунад, ӯ метавонад яъне ки дар оҷа дастрасӣ биёбад. аммо мутаассифона имрӯз вақти чуна аксарият беҳуда сарф мекунанд. масалан дар ивази 100 сомон ё ки 150 сомони харидорӣ масалан моҳонаи интернет, оё 24 соат фақат чӣ кор мекунанд? вақт мегузаронанд. аммо мо дидем масалан яке аз фаъолони ҳамсояи кишвари мо ӯзбекистонӣ як ҳафтина ҳамагӣ оши наҳор дод ва тамоми фаъолони ҷомеаи урупоро даъват кард, яъне роягон даъват кард ки биёянд ҷойҳои сайёҳии давлати ӯзбекистонро бибинанд ва ба сомиёни худ бирасонанд, ки ҳоло он ки як видеоблогерои урупоӣ на кам аз 10, на кам аз 20 ё ки 50 миллион обуна доранд, ки онҳо имрӯз ҳамин соҳаи сайёҳира
ба расмият роваран ва бибинедтон яке аз даромади бақоадовар барои ҳамсояи кишвар. агар мо ба таҷрибаи давлатҳои дигар назар кунем, мебинем ки унҷо на танҳо аз истифодаи ҳамин олами интернет, сомонаҳо захираи молии худро бой мегардонанд ва ғанӣ мекунанд, балки дар тарғиби арзишҳои миллии худ, дар тарғиби расму русум ва мавзеъҳои сайёҳии кишварҳои худ саҳм мегиранд. ҳамин бо ном видеоблогерони мо имрӯз то куҷо ба ҳамин самт таваҷҷӯҳ мекунанд ва чӣ саҳме доранд дар тарғиби расму оинҳои миллии худ, дар тарғиби арзишҳои миллии мо? дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ хеле ки мо мушоҳида мекунем, блогерҳои гуногуне вуҷуд доранд ва ба қадри имкон сами онҳо ҳам хеле зиёд аст дар масъалаи паҳн кардани арзишҳои миллӣ. баъзеашон қисмат вале хеле кам аст, хеле кам аст, лекин вуҷуд дорад, махсусан дар барои ошкор кардани мушкилоти ҷомеа нақши хеле бисёр муҳим аст ҳамин интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ, ки ба масалан блогерҳое ки вуҷуд доранд, онҳо барои мушкилоти ҷомеаро қисмат кардан бо ҷомеа ва махсусан ба гӯши мақомоти давлатӣ расондан ин мушкилот. ин ҳам яке аз воситаҳои асосии иттилоот расон дар ҷомеа вуҷуд дорад. ва дигар ин ки мавзеъҳои таърихиву мавзеъҳое ки сайёҳӣ ҳастанд, барои тарғиби ин маконҳо бояд истифода мешаванд. инҳо ҳам мо дорем, махсусан дар ютуб ва шабакаҳои иҷтимоӣ аз қабили фейсбук вуҷуд дорад. ва барои ҳамин ман фикр мекунам ки як барномаи ҷадиде бояд таҳия шавад, ки бо ҷалби ҷомеа шаҳрвандӣ, мақомоти давлатӣ дар ҳамкорӣ бо ҷомеа шаҳрвандӣ ва махсусан ҳамин блогерҳои дохилии мо ҳастанд. бо инҳо як семинар, тренингҳо гузарондан дар кор аст, барои инҳо фаҳмондан дар кор аст, ҳамкорӣ кардан дар кор аст. махсусан мақомоти давлатиро хеле лозим аст ки бо ин қишри ҷомеа ҳамкории зич пайваста дошта бошад. барои чӣ? барои он ки мо бояд нагузорем ки махсусан блогерҳои хориҷӣ ва гурӯҳҳои махсуси хориҷӣ тафаккури он чизе ки шумо қайд кардед аз хориҷи кишвар, махсусан арзишҳои миллии худашона дар кӯшиш мекунанд ки дар тафаккури ҷомеаҳои мо паҳн кунанд, ки ба афкори ҷомеаи мо, ба менталитети мо ва ба расму оинҳои миллии мо онҳо созгор нестанд. мутаассифона мо имрӯз дида истем ки тавассути интернет ва умуман шабакаҳои иҷтимоӣ ву чӣ телевизион бошад, аксарияти мардуми мо ба тамошои филмҳои туркӣ, силсилафилмҳои туркӣ тамошо мекунанд, ки ин албатта ҳам ба манфиати миллати мо нест ва аз ҷониби дигар барои паҳн кардани арзишҳои ғайри миллии мо нақш дошта истодааст. ва бинед ки ҳатто дар тарзи либоспӯшии мо, дар тарзи муоширати мо таъсири манфии ҳамон тамошои филмҳои силсилафилмҳои туркӣ ва дигар филмҳои хориҷӣ яъне аён мешавад, ки ин ба манфиати мо нест. таърихи бениҳоят бой дорем. бинед ки имрӯз яке аз иқдомҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат ин буд, ки таърихи махсусан китоби тоҷикон дар ҳар хонаводаи тоҷик бояд паҳн карда тӯҳфа шуд ба муносибати 30-солагии даврони истиқлолият. ҳадаф чӣ аст? ҳадаф бардоштани маърифати баланди сиёсии худ, ғурури миллӣ, ҳуввияти миллӣ аст. мо чунин таърихи хеле зиёд дорем. чаро онро масалан дар шакли филм, дар шакли китобат, масалан дар шакли филмҳо ва видеороликҳо пешниҳод накунем? ва дар ниҳоят мехостам аз дуи шумо пурсон шавам ки маърифати истифодабарандагони олами маҷозиро, сомонаҳои иҷтимоиро чӣ гуна метавонем баланд бардорем ва чӣ гуна метавонем дар ин майдони бесарҳад аз арзишҳои миллии худ дифоъ кунем, дар тарғиби ватани худ, дар тарғиби арзишҳои миллии худ чӣ гуна метавонем даст боло бошем? вазорати фарҳанг, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо дигар мақомоти давлатӣ барномаҳои хуби машварат, семинарҳо ва тренингҳо махсусан тартиб дода шавад ва дар мактабҳои миёнаву олӣ бояд барои донишҷӯён, барои хонандагони мактабҳои миёна як барномаи таълимии махсусан барои маърифати истифодабарии дуруст аз интернетро бояд омода кунанд. ин якум чиз аст. дуюм, чунин семинар, тренингҳо ва махсусан вохӯриҳо, суҳбатҳо бо ҷалби мутахассисон, албатта бо ҷалби мутахассисон. дар ин ҷо на ҳамаи омӯзгорон метавонанд дар бораи маърифати баланди
истифодабари интернет гап зананд. махсусан он равоншиносон ва ҷомеашиносони машҳури мо, инчунин сиёсатшиносону ҳуқуқшиносон бояд ҷалб шаванд. онҳо барои қишри ҷавони ҷомеа ки ҳам аз мактаб хатм кардагиянд, донишгоҳ хатм кардагиянд, лекин аъзои ҳамин ҷомеа ҳастанд. шояд онҳо баъзешон бекор бошанд. ҳамин бинед ки як барнома сохтан дар кор аст ки ҳамин қишри ҷавоне ки бекор ҳастанд, муваққатан бекор ҳастанд, онҳоро ҷалб кунанд, бо онҳо суҳбатҳо гузаронанд. махсусан вақте ки мо таҳлил карда баромадем, дар даврае ки давлати ба номи исломӣ дар ироқу сурия, махсусан дигар шаҳрвандони кишварҳои гуногунро ҷалб карданд тавассути интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ, яке аз қишрҳои асосие ки қурбони ҳамин дастаҳо шуданд ҷавононе ки бекор буданд, муваққатан бекор буданд ё дар муҳоҷирати меҳнатӣ. бинобар ҳамин бисёртар бо онҳо кор кардан дар кор аст. аз ҷониби дигар дар барномаҳои телевизионӣ бояд фаъолтар бошанд ва барномаҳои муҳими телевизионӣ бояд ба роҳ монда шавад ва дар хусуси тарзи истифодабарии интернет ва маърифати баланди истифодабарии интернет бояд бештар тарғибу ташвиқ шавад. Файзлоҷон Сафаров, шумо чӣ андаша доред? дар аллакай дар донишгоҳҳо вақти замонаш расид ки ихтисосҳои блогериро расман ҷорӣ кунем. зеро ки як блогер и на танҳо барои фоидаи худ аст, як манофеъ, яъне манфиати миллатро пеш мебарад. ку вақте ӯ надорад ӯ ҳайсияту ӯ масалан ҳувияти миллатро, ӯ наметавонад дар бораи миллат гап занад ки ҳарф занад. зеро ки ҳар як нутқию, ҳар як гуфтию, агар имрӯз дилхоҳ кишвар вориди дилхоҳ давлат бишава, мебинад ки дар кадом сатҳ маърифаташ қарор дорад, чӣ ай навиштанаш, чӣ ай сатҳи гуфтораш, чӣ ай сатҳи кирдораш. ва бо мурури замон бояд бошанд, яъне ки бояд бошем, ҳамамон бояд бо мурури замон бошем. зеро ки имрӯз замоне ҳаст, ҳамқадами замон. имрӯз ҳамин замон аст, ин талабот ҳамин аст. тамоми соҳаиро талабот мекунад, чӣ аз маориф шурӯъ карда то корхонаҳои болора, ҳама яъне ки талабот аст ва мурури замон аст. нашавад ки мо баъд аз 10 сол рӯ биёрем ва аллакай баъд аз 10 сол аллакай дигар замон мешавад. зеро ки замони асри 21 замони парҳози илм аст ва замони нанотехнология аст. мо бояд ҳамқадаму ва баробар бошем. бинед ки демократитарин давлатҳо ба чунин проблемаи фазои иттилоотӣ ва махсусан он таҳдиду хатаре ки дар фазои маҷозӣ шуда истодааст, бо онҳо дучор шуда истоданд ва маҳдудкунӣ аст. аз ҳама чизи асосӣ имрӯз вазифаи мо ин аст ки ягон бо роҳу усулҳои муосир ба ҷомеа расонем ки аз таҳдиду хатарҳое ки дар фазои интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ мешавад, онҳоро ба хубӣ дарк намоянд. вақте ки дарк мекунад шахс тамоми таҳдиду хатарро, вай баъд тасмим мегирад ки чӣ гуна аз он худро имин нигоҳ дошта тавонад. сипос ва хуш омадед ба студияи ҷаҳонамо. интернет бузургтарин кашфиёт аст ки инсоният ба он даст ёфт ва он кору пайкори инсониро даҳчанд осон намуд. вале бо вуҷуди ҷанбаҳои мусбат зуҳуроти манфиро низ дорост. аз ин рӯ ҷомеаи моро зарур аст ки беҳтарин сарват вақти хешро ба ҷанбаҳои хуби он сарф намоянд. мавзӯи матраҳ гардида маърифати истифодабарии интернет ва бурду бохт аз сомонаҳои иҷтимоӣ бо Файзлоҷон Сафаров, номзади илмҳои техникӣ ва Фирӯз Равшаналиев, корманди маркази тадқиқоти стратегии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳоди шумо буд. саодати рӯзгор насибатон. то дидор.